Yeah, Black Tie, Siroj, Fit, Black Music, Sion. Siroj, Records. ҷонакам вақт дори 3 минут гӯшм кунӣ қасами хурда даёд май фаромӯшм накунӣ чӣ бар боре наздик шембай монда бада гриатса кӯшиш мекардӣ да дилам намемурд мотиватсия мабодо мамурда зинда ё ке ту шу кардӣ авваланаш ты хушбахт бошӣ бахти сафедқатӣ очат ба орзуош раса домоди хосташ қатӣ ма ҳаёт ма боша сӯхтум банга чарса майдақатӣ ай та амиқа хоҳиш агар ки гӯш дорима бачата ҳамномум ки фарёд кунӣ ёдима қадам дӯстат дорад даст накашад ҳеҷ вақт ранги ма чӣ коре кардем нахост очад якҷошем ҷони ма репа гӯш ки гирия накасад қай ёби чашмоча медонам ёд кай сироҷа овози чашмоша хидора зора мекунӣ орзуҳот амал боша кош пароли дили ёчата меёфтем роҳша реб мамон гӯши ёчада дарди дил ма гӯш куна гарчанде ӯ дил надора познай дига гӯш куна холаҷон дилат насӯх дида овқат зора кунима кури кар мебад мефаҳмид нафаҳмида гӯ холайма орзуҳои баста як кадда дилмон нармон ё сини ё самин шава хостем духтарбачамон хела орзу бисёр буд да дили мавата лек нахост якҷо шавем нахостаго чайта мавта натонистем якдигара бинем ай пешай дур сӯхтему гиристем арда ба дили реш и қонунои ҳаёт бисёр чира марафамон ишқу ошиқӣ нест ба кисаи холидаи замон даина баданат намедонам ма чӣ кор мекунам суратат рӯи дастам хатиш хун резӣ мекунам қадита наёфтам ёре набад надидам монандат ягон зоти дихта набад ба яктори мӯи сарат бо амоли пешина ва масти алкашам гадои иш кашидам ҳолиам да пишти даршам интизори омаданшам бугумаш ҷонам бахшам то кай реза оби чашам накидам атахашам ғайри тиёре надорам намон ки азоб кашам ифиғона нолаима расида гӯши ҳама ниготи иқа бемеҳрӣ биё музика раҳма мехом ояндам бошӣ табари ту шаҳма ай аламои дилизорам нақл дорам ки сара биёвта дили ёчата ду сар кунем мои сара нака фикри ки сара гап да сумаш боша главни розигии тай миёвам дигароша бадани ту мада лозим ҳамиш мада кифоя ай аллоҳ ма тира хостам дига нестай шикоят худоё ба ёрам расон ӯра сахт кун ҳидоят ки оянда занам бошад да гапом куна итоат ҳами гапҳои задам кош бирасада гӯшат мада ячи сахташ наём ташнаи оғӯша деқат баланди сафедак накардам фаромӯша тирам бо дига чалара надозида ангуштат маем ку ёри ғамхорат монанду бичка нестай нака фикри таркима нара ай матреска ика мардам чӣ мегаба биғалтам интересда биё тирам ба ҷуръатча корана бар пиздеста баро моҳи осмонӣ мемонӣ то абад ту ширини ту фасони э биё беста ваъдат то ка мунтазири теём ма ай ту мемонам чанд дефорат мехонам қадрта медонам ай ҳақиқат мегум ҷонам нагӯ барот меҳмонам мо зиндагӣ хуб созем бимонем як умр ё омадай рафтанӣ намехом кунам гумат хишрӯ буфам рози дилма нагӯ ту гапи куфр.